дар бештари оилаҳо анъанае ҳаст ки келин набояд сирри хонаро берун барорад. Бештари занон зулму зӯроварӣ бинанд, ҳам хомӯш мешинанд. Дар ин хусус назари худро баён мекардед. оила ин яке аз гавҳари ноёб, ин чизи муқаддас аст. воқеан ҳам имрӯз ҳастанд оилаҳое ки дар вай оилаҳо хушунати оилавӣ дида мешавад, байни модар-арӯс, байни арӯс муносибатҳои хуб дида намешавад. ман фикр мекунам ки ин пеш аз ҳама аз тарбияи духтарон, падару модароне ки духтаронашонро дар як сатҳи зарурӣ тарбия накарданд, фарҳанги оиладорӣ, эҳтироми падару модар, эҳтироми шавҳарро ба тарзи зарурӣ, ба тарзи хубӣ наомӯхтаанд. ҳамин хел оилаҳо албатта дида мешавад, ба чашм мерасад. ва ман фикр мекунам ки ин аз ҳамин овони кӯдакӣ дар оила тарбияи хуб ёфтани духтарон вобастагӣ дорад. саломат бошед. то имрӯз чанд нафар занҳои зери хушунату зӯроварӣ қарор гирифта ба кумитаи шумо муроҷиат карданд? ба мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакен дар 5 моҳи соли 2019 зиёда аз 66 нафар оилаҳое ки зери хушунат монданду оилаҳое ки сатҳи зиндагониашон паст асту дар арафаи ҷудошавӣ ҳастанд муроҷиат карданд. мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакен таҳти роҳбарии раиси шаҳр ба шӯъбаи кор бо занон ва оилаи назди мақомот дастуру супоришҳои мушаххас медиҳанд. бо онҳо ҳамкорӣ мекунем, корҳои фаҳмондадиҳиро ба роҳ мемонем ва аксари оилаҳое ки дар арафаи ҷудошавӣ буданд, бо дар радифи суҳбати мо онҳо дар як ҷойги ҳозир зиндагӣ карда истоданд ва мо кӯшиш мекунем ки сатҳи ҷудошавии оилаҳо паст гардад. ва воқеан ҳам аз вилояти Суғд гирем дар шаҳри Панҷакен ҷудошавии оила дар соли 2018 нисбатан зиёд буд ва дар ин самт имрӯз ҳомо кор карда истодаем. корҳои фаҳмондадиҳӣ дар байни донишҷӯёну хонандагон, фаҳмонидани маданияти оиладорӣ, фарҳанги миллӣ, эҳтиром ба арзишҳои миллӣ, эҳтироми падару модар ба роҳ монда истодааст. ман фикр мекунам ки соли ҷорӣ ин суҳбатҳои мо як натиҷа медиҳад. мегӯянд ки дар шаҳри Панҷакен теъдоди занҳои ҷабрида хеле зиёд аст ва гуфта намонад ки чандин занҳое ҳастанд ки аз дохили Панҷакен ба зулму ситами хонаводаи шавҳар тоқат накарда даст ба худкушӣ заданд. оиди ин ҳодиса мехостем назари хешро баён мекардед? дар ҳақиқатам худкушӣ ва сӯиқасд ба ҷони худ ин як падидаи номатлуб боқӣ мондааст дар умуман ҷумҳурии Тоҷикистон. имрӯз дар шаҳри Панҷакен оилаҳое ёфт мешаванд ки духтароне ёфт мешаванд ки ба зулму ситам тоб наоварда даст ба худкушӣ заданд ё сӯиқасд ба ҷони худ карданд. ва дар 5 моҳи соли 2019 дар шаҳри Панҷакен ҳамагӣ 4 зан бинобар вазъи оилавиашон ноустувор будан, паст будани вазъи зиндагиашон, муносибати хуб нисбати шавҳарон ё нисбати модарарӯз надоштан даст ба худкушӣ заданд. ва дар ин самт ҳам корҳои фаҳмондадиҳӣ идома ёфта истодааст. ман фикр мекунам ки мо бояд ки дар ин самт хубтар кор кунем, зеро ки оилаи солим набошад ҷомеаи мо рӯз аз рӯз фарсуда шуданаш мумкин. барои ҳамин дар ин самт мо бояд хубтар кор кунем. ҳодисаи аз тарафи Хуштоман ва Қайсингил кушта шудани як нафар келин аз деҳаи Мадораи шаҳри Панҷакен дар тамоми сокинони кишварро ростига ба таҳлука овард. мехостам ҳамчун як нафар мутахассиси кумитаи кор бо занон фикри худро дар ин бобат баён мекардед. ҳафтаи гузашта дар ҷамоати деҳоти рӯдаки деҳаи Мадовра ҳамин як воқеа рух дод. ман фикр мекунам ки ҳоло тафтишоти прокуратура идома ёфта истодааст, факту рақамҳо муайян мекунанд. дар ин бора ҳоло корҳо муфаттишҳо кор карда истоданд. ман дар ин бора ҳеҷ чӣ гуфта наметавонам. мақомоти ҳифзи ҳуқуқ кор карда истодааст. яъне аз кумитаи шумо ба он ҷо сафарбар шуда? кормандон рафтанд, суҳбат карданд бо модаре ки духтараш вафот кард, бо модари ҳамон ҳам суҳбат шуда омаданд кормандони мақомоти иҷроия. مرگ پراسرار نرگس سر و صداهای زیادی را در بین مردم به بار آورده است. یکی میگوید که کلینچک
به جبر خوشدامن تاب نآورده دست به خودکشی زده است. دیگری ادعا می کند که نرگس را اول کشته سپس به دار آویختند. من آرزو داشتم که دخترم با دینا با امید آدمای نقص گفته دادم. افسوس که به خبر بدگم که آدمی از حیوان و از درنده تر انسان این خیل اکنون دیدم. نمیدونستم که اینا این خیل آدم کش و آدم خیر بودیم. از دستی عاقلا و گلبر خواهر عروسش سیاره شادمانا و دخترم از دستی امونا کشته شد.